Ассалому алайкум катбонувани азиз. Имрӯз мехоҳам ба шумо тарзи таҳияи тупакашаки душанбегиро пешниҳод кунам. Маводи лозим: гӯшт, сабзиҷот, нахути таркарда, луби ҳам метавонед истифода кунед, раб, мо томат мегӯем, адвияҳо ҳар чӣ ки шумо дӯст доред, равғани растанӣ. Дар зебрбаг боз дилхоҳ ба шумо он чӣ ки писанд аст, мувофиқи таъбатон метавонед истифода кунед. Ва боз заволаи бурида ки тарзи таҳияашро ман пешакӣ ба шумо гуфта будам. Хуб, шурӯъ мекунем. Сараввал зербакро омода мекунем. Сарпӯши дегро мепӯшем ва оташашро паст мекунем. Зербаки ман омода шуд. Дар деги дигар ман обро ҷӯшонидам. ҳозир вақти зуболаро андохтан расид. оби мо ҷӯшид. Инҷо қариб 5 литр об аст. ба он як қошуқи калон намак илова мекунем. оташро баланд мекунем ва дар ҳарорати баланд зуволаро илова мекунем. тарзи омода кардани зуволаро ман аллакай гузоштам, метавонед тамошо кунед. заволаро ҳамагӣ 3-4 дақиқа меҷӯшонем. ҳамин ки ба ҷӯш даромад ва заволаҳо ба боло баромаданд, замони кашида гирифтанашон аст. яъне агар аз ҳад зиёд ҷӯшонед, сифаташ бад мешавад, хамир шуда меравад. оби мо ба ҷӯш даромад. 2-3 дақиқа баъди ҷӯш заданаш нигоҳ медорему тамом. зуволаро мебардорем. пеш аз оташро хомӯш кардан 1 пиёла оби хунук мерезем, то ки хамирҳои мо начаспанд. зуволаи мо омода шуд. оташро хомӯш мекунем ва 1 пиёла оби сард мерезем. ман акнун зербакро мекашам. болояшро бо чаккаю кабутӣ ором медиҳем.
катбонувони азиз, албатта шумо ҳам метавонед ба таври худ болои тупакашакро ороб бидиҳед ва аз кабутиву чакаву мурч ва ҳар чӣ ки шумо дӯсту медоред истифода кунед. хуб, тупакашаки мо омода шуд. Нӯшиҷон.